салом дӯстон, бо шумо ҳастам дилҷӯи хатлон дар канали Хакер ПК. видеои навбатии мо дар бораи диск кардан бе ягон программа, яъне ки дар диски холӣ бе ягон программа маълумотро сабт кардан. ҳангоме ки мо Windows установка мекунем, компютери мо ягон программа надорад ва маълумотҳое ҳастанд барои мо лозим. Мехоҳем ки ҳамонҳоро ҳамроҳи худ дошта бошем, яъне ки дар ӯ ҳолат программаи нерон нест. Ягон программа надорем дар компютер. бояд чӣ кор кунем? сараввал дискро ба дискдон мемонем, яъне дар дисковод дискмона мемонем, диски холира. хуб, чуноне мебинед аз мо аллакай мондагӣ аст. 4,7 гигабайт свободни. хуб бародаро, барои ворид мешавем менюи асосӣ, пуск ва аз ин ҷо ба поён меравем. хуб, чуноне мебинед барномаҳои стандартии Windows ҳастанд. интихоб мекунем ва аз ин ҷо интихоб мекунем барномаи проигрыватель Windows Media. ворид мешавем ба ҳамин программа ва чуноне мебинед аз тарафи дасти рост дар боло запис аст. як бор зер мекунем ва акнун ворид мешавем ба этот компютер, яъне кадом файле ки ба мо лозим аст. мисол ман мехоҳам ки ҳамин видеоҳои каналма як диск карда бошам. дар болояш рафта тугмаи тарафи чапи мушро як бор зер мекунем, сар надода ба болои ана ҳамин меорем, добавид ва списку запис. чуноне мебинед нишон додестай, сар метем дар ана ҳамиҷа. аллакай видеоҳои мо добавид шидан, яъне ки 12 гигабайт ҷо гирифтанд ва боз метавонем ягон маълумоти дигарро низ ворид кунем. мисол ана ҳамин суратҳоро метавонем ворид кунем. хуб, суратҳоро ворид кардем. боз инҳояшро ворид мекунем, яъне аллакай суратҳо ҳам ҳастанд, видеоҳо ҳам. ва акнун пахш мекунем начат запис. хуб бародарони азиз, чуноне аз поён мебинед запис на F, яъне дар диски F запис шуда истодааст. мо мунтазир мешавем то вақте ки ҳамин запис шавад. бародаро ҳангоме ки бо ин запис кардем, дар DVD ҳам нишон медиҳад, дар компютерам нишон медиҳад. хуб бародаро, аллакай диск сабт шуд ва ба таври автоматӣ диск аз дискдон берун мешавад. хуб аллакай и дига мода дар кор нест. ира X мекунем ва диска дубора мемонем дар дискдон барои санҷидан. ворид мешавем ба этот компютер. кане мебинем ки ҳамин диски мо сабт шудааст ё ки не. каме тоқат мекунем. хуб, чуноне мебинед бародаро, дар диски мо сабт шудагӣ аст. ворид мешавем ба дохили диск.
бинед видео ва суратҳо ҳастанд. вақте ки ворид шидем канали ютуб, суратҳои нав, яъне ки суратҳоро кушода мекунад ва боз месанҷем видеоҳора. хуб ана видеоҳои мо мисол коди вайфайо ёфтам, ворид мешем дар ҳамин видео. бинед бародаро, видеоҳоро кушода мекунад. метавонед ба ана ҳамин роҳ дилхоҳ гӯем документа дар дохили ҳамин сабт кунед. бародарони азиз, агар видео маъқултон шида бошад, дар канал обуна шавед ва лайка зер кунед. дилхоҳ мавзӯе ки шумо мехоҳед дар комментария нависед. иншоаллоҳ ҳатман моро ба воситаи видео ба шумо нишон медиҳем. боқӣ дар паноҳи аллоҳи пок бошед дӯстон.